Шикамо сер шид? Эй, ака биравем, раҳмат. Раҳмат ака, хурде. Ҳисоби ака истироҳат кунем. Ҳозир хона мерем ака. Хона чӣ хел мерем ака? Пул надорем. Э, ака рост мегӯяд. Проблема шид? Ба такси мебарам тона. Хона ака? Хона. Пул надорем ку ака. Уз шама худам ҳал мекунам. Чӣ хел ҳал мекунӣ ака? Ҳамин рафтем ки расидем ку? Ҳамин ки фаромадем, давидем, бутун меравем. Яке нақапамон. Нақапамон? Эй, ман худам бутун ҳал мекунам, ҳал мекунам. Куҷо мерем бачаҳо? Марказ шаҳр. Охи куҷош мерем? Тарафи 82 микрорайон. Зарафшон мешавад мегӯянд, тарафи Зарафшон. Шумо мерен ака ба ҳамҷо? О, мерам, мерам. Зарафшон ака мерем. Мебарам, мебарам. Раҳмат ака, раҳмат. Гуфтум ку ами акам бестад, ами ами ман акама ман ка гуфтум ку. Не, одами хуб метавад. Э, додаро. 40 сомон мешавад. 40 сомон? Майла, майла, гап нест ака. Ҳамҷа бигар, ҳамҷа. Ана гаштен ака, як ҷой васеъ бестем, мо мефурӯем ҳамиҷа. Мошин бигзар. Фаромадем бачаҳо, фаромадем. Фаромадем бачаҳо. Э, бародар, пула наметиҳӣ? Ҳозир, я дақиқа ака. Биё, биё. Ҳозир. Ҳа, ҳозир, ҳозир. Ҳамин пула киса қафом гирем ака. Фаромадем бачаҳо. Мадам ҷан, зур гирехтем. Не ки барои чӣ гирехтем? Ман нафаҳмидум.